ба муносибати Гусели Наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати тирамоҳӣ санаи 2 октябри соли равон аз назди комиссарияти ҳарбии шаҳри Панчакент то назди Кохи фарҳанг роҳпаймоии идона доир гардид. Сипас дар назди Кохи фарҳанги шаҳри Панчакент чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. Чорабинӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. Баъдан дар назди ҳозирин муовини вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва раиси шаҳри Панчакент суханронӣ намуданд. Сипас ба хизматчиёни ҳарбӣ ва фаъолон медал, сипоснома ва тӯҳфаҳо супорида шуд. Барномаи консертии ҳунармандони бахши фарҳанг ба чорабинӣ шукӯҳи тоза зам намуд. Баъдан аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент барои Наваскарон дастурхон оро дода шуд. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солиҳов, Исмоилҷон Холов, Диловар Элбердиев, Талабшот Тошев ва Зархунӣ Неъматулло.